Далер Имомалӣ, актёр театр кино, коргардони филмҳои мустанад. ҳамон нафаре ки ҳоло ҳастед ба худатон писанд ҳаст ё не? Не, маъқул нест ба худам. сабабаш чӣ бошад? чанд сол боз дар фикри ҷарроҳии пластикӣ ҳастам. Аввал будам, мехостам чеҳрама ҷарроҳии пластикӣ кунам, чун аз рӯи ҳамин чеҳра маро ба шӯъбаи актёрӣ раҳ надода буданд. Баъдан хушбахтона бо кӯмаки устод Қурбонсовер ман ба ин шӯъба роҳ ёфтам. баъд чанд муддат фаромуш кардам. бо як чанд соли охир дар фикри будам ки ман ин ҷарроҳии пластикиро бояд бигзаронам. ва ин дар мавриди чеҳрам дар назар дорам. дар мавриди пӯшиши сару либос ман барои худам писанд нест. дар мавриди муносибату рафторе ки бо ҷомеа мекунам бо атрофиён мекунам ба худам писанд нест. дар мавриди донишу он чизе ки то ин вақт омӯхтам инам ба худам писанд нест. дар зиндагӣ аз кадом кори накардаатон пушаймонед? ҳозир он қадр зиндагие накардам ки дига изҳори пушаймонӣ бикашам. фикр мекунам ки дар пеш хела нақшаву ният, орзу намегӯм, нақшаву ниятҳои бузург дорум ва бовар дорам ки бо хости худо ва бо кӯмаки дӯстову устода ба ин нақшаву ниятҳо мерасам. вале то алон аз он пушаймонам ки забони англисиро дар давраи донишҷӯӣ наомӯхтум. ҳар нафаре ки синни солаш аз ман поин аст мегӯм ки ҳатман забони англисӣ биомӯзем. ва аз онам пушаймонам ки то имрӯз ба озодии молиявӣ нарасидам. барои як ҷавоне дар синну соли ман озодии молиявӣ хеле муҳим аст ки соҳиби хонаву мошину як миқдори муайян дар бонк пул дошта бошад. оё бе мубориза ҳам ҳақиқатро пайдо кардан мумкин аст? бубин ҳатто масалан ислом ба ин қадар зоти покиш ки мегӯем ки дини ҳақ аст, имрӯз тамоми дунёро маҳбуби моти худ карда наметавонад. бисёриҳое ҳастанд ки ба ислом эрод мегиранд ва бисёриҳое ҳастанд ки ба масеҳо эрод мегиранд, бисёриҳое ҳастанд ки ба будову ба мусову ба ҳама эрод мегиранд. яъне ман фикр мекунам ҳақ ин ҳамон баҳси нисбӣ аст ки вуҷуд надорад ва ман фикр мекунам ки аблаҳ одам барои ҳақиқат талош мекунад. хеле бояд аблаҳ бошӣ ки паи ҳақиқат бигардӣ ва баҳс кунӣ ҷанҷол кунӣ мубориза барӣ. кадом таҷрибаи талхи шумо бароятон дарс шуд? барвақт оиладор шудам. хеле барвақт. ҳарчанд аз ҳамсарам хеле розиам, барое ки мо як зиндагии хубу осоишта дорем, ҳамроҳ хеле якдигара ман фикр мекунам ки дӯст медорем, барое ки ман дӯст медорам ва бовар дорам ки он тарафам. вале аз ине ки хеле барвақт оиладор шудем, барое ки ман омода набудам. бо талош, хоҳиш ва зораҳои падару модар ман оиладор шудам, вале ҳозир вақтиш набуд. барое ки бозам ҳамон баҳсе ки ман омода набудам аз ҳама ҷиҳат ба оиладорӣ. аз ҳамин ман пушаймонам. вале имрӯз худоро шукр ки фарзандои нозанин дорам. худоро шукр. шумо аз тавсияи бегонаҳо истифода мебаред ё не? дар зиндагӣ хеле якравам, вале бисёр вақт тавсияву маслиҳату машварати он нафарое ки кор дидан, аз ман пештар қадам задан, аз ман пештар ҳамон кору таҷрибаро дидан албатта истифода мекунам. ва ино хеле одамои каманд ки барои ман дар соҳаи театр, кино ва журналистика ва бахусус дар радио барои ман ҳаққи устодӣ доранд. ман фақат аз тавсияу машварати ҳамонҳо истифода мебарам, барое ки аксарияти онҳо аз ман пештар чизеро дидану кардан. ин ҳарфҳои бузургои дунё барои ман то имрӯз ҳеҷ дарсе нашудааст ва ба дард нахӯрдааст мутаассифона. барое ки онҳо дар замони худашон ҳарф зада буданд ва барои замони худашон буданд ҳарфҳо. имрӯз дар замони асри 21 хоҳем нахоҳем ҷомеа дигар шудааст, одамо дигар шудааст, воқеаҳо дигар гуна мешаванд ва барои ҳамон ҳарфҳои одамои имрӯзӣ ба дард мехӯрад. агар зиндагиятонро филм мекардед, он чӣ ном мегирифт? тақрибан саволи ошно аст ва бумеранг. бале номи филми зиндагии ман бумеранг аст. ва шояд хокистарӣ исми дуюмуш. аз чӣ метарсед? аз он метарсам ки рӯзи қиёмат пешорӯи худо
барои ҳама ин гуноҳҳое ки кардаму мекунам шояд дар оянда чӣ ҷавоб метиҳам. ва баъдан аз он метарсам ки он нақшаву ниятҳое ки дар зиндагим дорум мабодо амалӣ нашуда ман аз ин дунё бирам. аз ин чизо сахт метарсам. ба назаратон чӣ қарзе шумо пеши худ доред? як қарзи инсонӣ дорам ки ҳатман бояд фарзанди сазовори падару модар бошам, ҳамсари арзандаи ҳамсарам бошам, падари сазовор барои фарзандон бошам ва як шаҳрванди ифтихорӣ барои ватанам бошам ва як инсони арзанда барои дунё бошам ва аз ҳамин қарз дорам пеши виҷдони худам ки мехом ҳаминҳо бошам. То алон нестам, вале мехом бошам. барои ҳамин пеши виҷдони худам қарз дорам. рӯзи фаромӯшнашавандаатон кадом рӯз буд ва чаро? хуб, дохил шудан ба донишгоҳу гирифтани ҷоизаву унвону оиладор шудану фарзанддор шудану худоро шукр ҳамаш фаромӯшнашуданӣ аст, вале он рӯзе ки барои ман фаромӯшношуданӣ мешавад дар пеш аст ва ман интизорам он рӯза ва ман медонам ки ҳатман мерасад он рӯз. алон номадааст. ман барои ҳамон рӯз зиндагӣ дорам ва ман бовар дорам ки худованд мара ба он рӯз мерасонад. кадом одатҳои нохуби худро мехостед партоед? хеле тамбалам, баҳонаи серкорӣ мекунам ва ба назди падару модарам хеле кам мерам. ман чанд вақти охир бисёр мехоҳам ки ҳамин одатма партовам ва барои падару модарам вақти зиёдтар ҷудо кунам. ва ман фикр мекунам аксаретон ҳамнаслои манам мебинанд ки бо баҳонаи серкориву вақт надоштан ба назди падару модарашон намеран. ин як баҳонаи беш нест. ман бисёр мехоҳам ки рӯзои наздиктарин ҳамин одатма партов ва ақаллан дар ҳафта як рӯз ду рӯз рӯзи падару модарамро ҷудо кунаму бубинамшон ва пурраги аз сар то бега. кадом хаторо шумо ҳеҷ вақт такрор намекунед? он хатое ки то ин вақт худам кардам. ҳарчанд хеле сахт аст гуфтанаш, вале ҳеҷ вақт ба донишкадаи санъат дигар дохил намешудам. ҳеҷ вақт. хеле сахт аст. то имрӯз ман агар як нафарам шинохт, агар як сомонам ёфтам аз пушти ҳунар буд, санъат буд, вале ҳеҷ вақт ман ба донишкадаи санъат дохил намешудам. ҳарчанд устодои хеле азиз дар бари ман буданд, мара дарс доданд, худоро шукр, вале ман ҳеҷ вақт дубора институти санъат намеомадам. маблағи дуздидашударо ба кӯдаки гурусна додан хайр мешавад ё не? хайр барои ман хайр мешавад. аз тарафи ман, ба фикри ман. ҳоли инҷа баҳс ба миён меяд. ин як суоле аст ки гириш бояд баҳс шавад дигар. агар аз як сарватманд медуздӣ, ҳатман хайри хайр аст, вале агар аз як бечораи дигар медуздӣ, ба як бечораи дигар хайр мекунӣ, ҷавобгарӣ дорад пеши виҷдону пеши худову пеши кӯдакҳои он бечораи дигар. вале ман мешунам ин корро мекардам, хайр буд. дар як рӯз чанд соат аз интернет истифода мебаред? ин як вабои асри 21 шудааст ва ҳатто бисёриҳо аз коронавирус имшабрӯз метарсанд. ман фикр мекунам ки мо аз ин вирус бояд сахттар битарсем ки умри моро хӯрда истодааст. ҳеҷ кас фикраша намекунад. ман шахсан худаш имрӯз бемории интернет шудам, гирифтори сахти инам. агар яъне 24 соат тақрибан интернети ман рӯшан аст, ҳам дар корхона ҳам дар телефон, вале агар дар он миёнаҳое ки ман интернет истифода мекунам ҷамъу тарк кунем, шояд 3-4 соаташ аст ба пуррагӣ дар рӯз истифода мешавад. бале барои ман зиёдатӣ аст. аксар вақт ман интернета барои корам истифода мекунам. маълумот мекобам, мисли худат суоло мекобам барои дигар меҳмоно, суруди дархостима мекобам, ҷашнвораҳоро мекобам, филмҳои хуб мебинам. барои ин чизо истифода мекунам аксар вақт. вале ин вақтам зиёдатӣ аст. ман мехоҳам ки ин вақта камтар кунам ҳарчи. агар як орзуятон иҷро мешуд, чӣ орзу мекардед? ман дар аввал гуфтам ки ман нақшаву ният дорам, орзу надорам. шахсе ҳастам ки мехоҳам бо нақшаву ният зиндагӣ кунам ва ҳатман ин рӯи ҷашнвораи Кан ё Оскар қадам задан аст. ё Кан ё Оскар. фақат қадам задан аст, ба ҷоизаш кор надорам. барои шумо худро пурра ба ҳаёт додан чӣ маъно дорад? пурра ба ҳаёт додан ин яъне
یک نفری که برای سلامتی خودش وقت جلو نمیکند، یک نفری که برای آینده خودش پول خزینه نمیکند، یک نفری که برای روز مبادا 4 تا دوست یافته نمیمونه در پهلوش که یک روز مبادا دوستاش کمک کنند، یک نفری که گرفتار دنیا و مال و ثروت دنیا میشود، این همه را فراموش میکنه. یعنی همه است که با پرگی خود به کاربار دنیا دادن. به چی یا کی شما زندگی کردن نمیخواهید؟ به خودم پیش از همه نمیخوام زندگی کردن. و البته به پدر و مادر خیلی سخت است برام زندگی کردن، به فرزندا، به همسر، به چند نفر استادایی که خیلی برام عزیزن، به دوستان و به آدمای تمام روی دنیا. برای من تمام آدمای روی دنیا عزیزن، به اونها نمیتونم زندگی کردن. باری آخر شکمسیری کی خندیده بودید؟ دیروز با استاد عبدالله رجب یک برنامه خوب داشتیم، ثبت پرس کلوب. خوب خندیده بودیم. در زندگی چی به شما الهام میبخشد؟ نمنمی بارانهای بهاری برام خیلی الهام میبخشه. واقعا به یگان شاعری، به یگان رمانتیکی، به یگان ادبیات. بگاهی وقتی که میبرم هوای دوشنبه تازه است، باران میزند، نم پیاده تا خانه میرم. بی پولی ها برام واقعا الهام میبخشه. واقعا میگم وقتی که آدم بی پول میماند و سرش فکر میکند به کار کردن و این مغز را مجبور میکند که کدام یک ایده خوب تولید شود. و اگر تو امروز یک ایده خوب تولید کردیم، همش از کمبودی و نارسایی اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی بود. در کدام سمت فرهنگ چه کمبودی میبینی فکر میکنی، در اقتصاد چه کمبودی میبینی مجبور میشی فکر میکنی و این مجبور میشد که الهام تو بیاید. نه اینکه مجبور ماشینم ساعت 3 شب مرغ الهام من میآید. نه، مجبوریت مجبور میکند که تو الهامت بیاید. پیشی کدام مشکل به علاج موندید و دست بالا کردید؟ پسرچم چند سال پیش جراحی شد 2 بار و خیلی برام سخت بود. هرچند روبروی خانواده و روبروی همسرم خیلی مردانه می ایستادم و هیچ وقت آبی دیده نریختم و برای که یک مرد باید چنین باشد، ولی دیدم که در همین حالت 30 سال عمر، 10 سال تجربه کاری، پیشروی بیماری که پسرچم داشت هیچ است و دست برداشتم سوی خدا که یا خدا با من باش و خدا را شکر خدا اون شب روز در تیم ما بود و ما موفق شدیم یک جای. اگر امکان میبود که شما شاهد یک واقعه حاضره و گذشته میبودید، چی رو انتخاب میکردید؟ خیلی سوال عجیب جستجو کردی. تو وقت در فکرش نبودم. من برای دیگه برنامه نمیدونم برای چی حاضر پیش روم لنین آمده است. من بسیار میخواستم که در انقلاب سال 1917 پهلوی لنین باشم و ببینم که چی میخواست و چرا این ایده مارکس با انگلس اینقدر سریع عملی کرد. چی انتظاری داشت که ایده ناپخته را ریالیزovat کرد. میخواستم در برش باشم و شاید توصیهش میدادم که حالی بر وقت است. نمیدونم، به هر حال این فکری من بود، یک دیوانگی، ولی میخواستم. دالر ایمامali بودم در برنامه دیستنی، تقدیر ترجمهش با تاجیکی. خدا کند که از برنامه موفق باشد.